тамошобинони азиз, дар ин ҷо барои васпитатели Ҳасан Ҳусейн аз анаин хел коробкаи қанд гирифтам барои соли нав. Аз красное белое харидорӣ кардам. Анаин хел ба фикрам ки бисёр подаркаи арзанда шуд. 500 рубли, 499 рубли, 1000 рубл шуд бутоаш. имрӯз утренникашон охири он рӯз детсад мерам Ҳасан Ҳусейн ва баъд каникул сар мешавад. ба ҳамин хотир имрӯз табрик мекунам. ҳамин хел дӯстони азиз, баъд Ҳасан Ҳусейнро гирифта ба стоматолог меравем. блогамонро давом медиҳем. тамошобинон, дар ин ҷо мехостам падаркаҳои солинавии Ҳасан Ҳусейнро ба шумо нишон диҳам. мо ҳар сол падару модару 350-400 рубли пул месупоридем. имсол бошад 500 рубли супоридем ба ҳамаи бачаҳо, масалан ҳам ба мактаб, ҳам ба детсад 500 рубли супоридем. ана ҳамин хел падаркаҳо, ана ин хел коробочка, лекин оҳанин, ин бисёр барои бозӣ, барои бачаҳо бисёр чизи хуб будааст. ман барои муқоиса, барои сравнение дигар падаркаҳои дигар фарзандонамро ҳам нишон медиҳам. мо як хел ба ҳамаш пул супоридагӣ будем. барои худам ҳам бисёр шавқовар чӣ хел бошад. ана дӯстони азиз, мебинед хайр мешавад. қариб 1 кило камчет, 1 дон киндер дорад, 1 дона 500 рубли. ана ҳамин, лекин ҳамин коробкашаш ба ман беҳад мақбул шуд. ана инам ҳамин хел, ин падаркаи Ҳасан Ҳусейн. имрӯз боз Лиза мебиёяд аз мактаб. падаркаи Лизаро ҳам нишон медиҳам. ҳамаш 500 рубли супоридагӣ будем. тамошобинон, ана дар ин ҷо Лиза омада. чӣ хеле ки гуфтагӣ будам, ҳозир падаркаи Лизаро ҳам мебинем. барои ин ҳам 500 рубли супоридагӣ будем. вақте ки мо падарка тайёр мекунем барои кӯдакон, мо 1 дона сок ва 1 дона ёки шоколад ёки пироженеро ба дасташон медиҳем. дар ҳамон синф ё группа мехӯранд. барои он ки обед медиҳанд дар мактаб, ҳам дар детсад, васпитателашон ва муаллимашон мегӯяд ки агар падаркаҳоро кушоянд, онҳо баъд хӯрок намехӯранд. ба ҳамин хотир кушода намемонанд, то хона мебиёянд. ана бо сок ҳам дошта. ана ҳамин хел тамошобинон, ба фикрам бисёр қандҳои нағз. хайр асосан кӯдак хурсанд бошад. ана ҳамин хел дӯстони азиз, пагоҳ боз аз спортшкола барои Ҳасан Ҳусейн ва Алёня падарка медиҳам. ана ҳамин хел боз дар ин ҷо ҳамин хел шоколад доштааст. Лиза бениҳоят хурсанд. хайр чӣ хеле ки гуфтам, асосан кӯдак хурсанд бошад. лекин қандҳои аз фирмаи Славянка ва Конти хубтар мебошад. ба фикри ман анамин Славянка қандҳояш бисёр болаззат ва Красный Октябрь. Ҳасан Ҳусейн падаркаҳое ки овардам, қандаш аз фирмаи Победа он қадар болаззат набуданд. бачаҳо хӯрданд, гуфтанд ки хайр мешавад, он қадар болаззат нест. насиям мегӯяд ки фирмаи Славянка хубтар аст. ҳамин хел дӯстон. тамошобинони азиз, дар ин ҷо духтаракони ман барои духтари холаашон падарка тайёр карда истоданд ба зодрӯзаш. Настя, Лиза ва Малика. Маша хоб кардааст. доруяшро додем. Машаро хоб рафтааст. Маша писарбачаҳо бошад, дар хонаи бибияшон ба хонаи модарам рафтанд. бегоҳӣ ҳамроҳи модарам мебиёянд. имрӯз рӯзи шанбе аст, рӯзи истироҳатӣ. ба ҳамин хотир модарам ба хонашон таклиф карданд. Настенька хон худаш шеър эҷод кардааст. Настюш, давай стишок прочитаешь?
Вот как ты Ҳозир бывает, понимаешь? Настенька шеъри эҷод кардаашро ба шумоён қироат мекунад. Читать, да? Да, можно. Сидя можно. С днем рождения я тебя поздравляю. Здоровья и мудрости тебе я желаю. Я хочу, чтобы в этот день ты счастлива была и очень себя хорошо ты вела. Ведь ты моя любимая сестра. И мы все очень любим тебя. С днем рождения я тебя еще раз поздравляю. И с тобой не ссориться я обещаю. ана дӯстони азиз, ана ҳамиро Настенька худааш эҷод кардааст. Бисёр духтари талантливе аст, бисёр одобу таълимашам дар дараҷаи олӣ. Беҳад ҳамин духтари баодоб аст. Что, Милькуш? Это вам мне подарила вот этот вот. Ой, спасибо большое. Спасибо. Лизока, ты что делаешь? Я так потом, а потом они сделают. Молодцы. Умницы. Кнопочки делаем, да? Давайте сделайте, потом все закончите, я покажу, ладно? Хорошо. Хотите со всеми поделиться Да. своими работами? А Маликушка только мешает всем, да? Она компьютер этой Аниски подарит. Подарит. Вы Да. делаете, она подарит. Да. Нет. Ой. Ну, она сама, потому что Маликуша захотела подарок сделать ей, Ага. поэтому Лиза Ладно. помогает ей. пагоҳ барои Анисаро табрик кардан меравем ба хонаи Аниса, ба хонаи хоҳарам. Ва барои шумо низ тамошобинони азиз каме навор мекунам. Как у всех на компьютере. Друзья, ставьте, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Молодец. Тамошобинон, ана дар инҷо нон бо ҷаза ва каду тайёр кардам. Рецепташ дар канал ҳаст. Бинед чӣ хел мулоим ва беҳад болаззат мешавад. Шумо низ тайёр кунед. Дуто пухтагӣ будам, яктоашро аллакай бачаҳо хӯрданд ва яктои дигар монд. Ана дар инҷо ана ин хел нонро бо равған пухтам. хоҳарони азиз, ман ҳамин барои нон орди якумро истифода мекунам. Ва фикрам ки нонаш бисёр чӣ хел гӯям сабук намешавад, ана хел болаззат мешавад. Вақте ки равған мекунӣ беҳад болаззат мешавад. Барои хлеб бошад ва дигар выпечкаҳо бошад, орди висши сортро мекунам. Бо орди висши сорт мепазам. Нон бошад, имина ҳамин нони хонагӣ бошад, бо ҳамин орди якум. хар барои ман ана ҳамин маъқул аст. ана ҳамин хел тайёр мекунам, бо ана ҳамин орд тайёр мекунам. фикрам ки ин хел нон ба монанди нонҳои ҳамин Тоҷикистон аст. тамошобинони азиз, дар ин ҷо соус пухта истодам. ана тамошобинон, картошкаро майда кардам. Картошкаро беҳад майда мекунам ба хотири он ки бачаҳо хӯрданашон осонтар шавад. ана ҳамин тарз майда мекунам. тамошобинон, ана дар ин ҷо гӯштро бирён карда истодам. Дидам ки жаровня майдагӣ мекунад, картошкамон бисёр аст. ба ҳамин хотир ҳозир аз жаровня ба дег мегардонем авқотро ва боқимондаашро дар дег мепазам. در جهان بر من عزیزون تبر مهربان تر هر یکی از یک دیگر هر دو بر من نوری دیده تاجی سر دولتی نایابی من مادر پدر هر دو بر من نوری دیده تاجی سر. дӯстони азиз, ана дар ин ҷо хӯроки шоми мо тайёр шуд. ба мо иштиҳои таом, ба шумо низ агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. дар ин ҷо тамошобинон, ҳамроҳи Лиза ба магазин омадем. ҳозир камтарак чизҳои лозимиро харидорӣ мекунем. Большую, Лиза.
زندگی بیداری است یا خواب رویاست زندگی هستیست یا پنداری بودن زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن زندگی بیداری شبهای تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی زندگی اندیشه امروز و فردا یا که فکری زندمانی یا نمانی من ندانم زندگی چیست این سوالی که برا صدها جواب است من ندانم زندگی چیست این سوالی که همیشه بی جواب است ана тамошобинон ба хона омадем продуктаҳои лозимиро харидорӣ кардем майонез гирифтем тухм гирифтем ва зелёный горошек гирифтем дӯстони азиз ҳар рӯз қариб ба магазин меравам бовар кунед рӯз ба рӯз продукта қимат шуда истодааст ана инро барои подставка барои ложка масалан вақте ки авқот мепазем ана ин барои подставка ҳамин хеле доштам яке шикастагӣ буд барои ҳамин нав кардам нархи 79 рубл ани акция кати 49 рубл гирифтам венчик тамошобинони азиз агар дар хотир дошта бошед анамин венчикро аз пятёрка гирифтам як моҳ пеш гирифтагӣ будам яки шикаст аз анамин ҷоя шикаст ин дидам ки сифаташ хуб будааст 160 рубли ва баъдан аз ин ложка барои анамихел антипригарни сковородкаҳоро барои кофтан анамихел вақте ки анамин жаровняро ман бо қошуқи прастой авқот мепухтам антипригарни ҳамон ваяш тарошидагӣ буд ба ҳамин хотир ҳамин ложкаи чӯбин гирифтам барои ки ложкаи чӯбинамо ҳам шикастагӣ буд ман анамин чӯбинро бисёр дӯст медорам бисёр ба ман маъқул аст тамошобинон барои аниса ана ҳамин сарафанро харидорӣ кардем аниса ин ҷияни ман аст дугонаи Настя бо Настя дӯстӣ доранд онҳо пагоҳ ба зодрӯзаш меравем табрик мекунем хайр бо ҳозир мебинед боз майда чайда ин хел чизҳо гирифтам тамошобинон ана дар инҷо Настенька барои Аниса худаш бо дастакони худаш ана ҳамин тӯҳфаро тайёр кардааст с днём рождения Анисочка навистааст боз моя любимая сестрёночка дидед чӣ хел бо меҳру муҳаббати самимӣ ана инҷо навистааст с днём рождения я тебя поздравляю здоровья и мудрости тебе я желаю я хочу чтобы в этот день ты счастлива была и очень себя хорошо ты вела ведь ты моя любимая сестра и мы все очень любим тебя с днём рождения еще раз я тебя поздравляю и с тобой не ссориться я обещаю Аниса я очень люблю тебя дидед ана ҳамин худаш Настя тайёр кардааст молодец Настюша ана ҳозир ҳамроҳи Настенька барои Аниса тайёр мекунем падаркачаҳоро ана инро медозем ва баъдан барои модари Аниса мехоҳам ки аз ҳамин крем мыла собун заказ карда будам аз Фаберлик
ва баъдан аз ана ҳамин мехоҳам барои модари Аниса тӯҳфа кунам. баъд ана ҳамин дӯстони азиз, ана ҳамин розу тамошобинон боз тасмим гирифтам ки ба пакети калонтар дозам. ана ба инҷо ана ин тарз карда медозем. ин барои дугонаи Настинка тӯҳфа ба зодрӯзаш. ин крем ва ин тӯҳфаи Настинка худаш бо дастунаш. ана ҳамин хел дӯстони азиз, ба фикрам чӣ хеле ки мегӯям очень мило, хурсанд мешавад кӯдак. тамошобинон, дар инҷо мо меҳмонӣ омадем. ба хонаи хоҳаракӣ хурдиам. каме румтур барои шумо. Аниса, какой тебе подарок подарили? Я не знаю, бабушка мне подарила Дед Мороза с конфетами. Да у нас тоже такой был. Мы хотели тебе подарить. Да, Нет, другая новая, мне ее купили. Нет зеленая? какой? Фарук, нет? Другая. Смотрите. Она может летать, кстати. Дай посмотреть, ну-ка. Посмотреть, ну-ка. Ну-ка. А когда она вот такая, она превращается в робота. А вот это... Сабрин, ой, какой ты красивый сегодня. Кто тебя так одел? Мама. Очень А вот красиво. это- Поставь цвет какой-нибудь. Понял. Всем приятного аппетита. Спасибо. Поздравляем, Аниса. дӯстони азиз, ҳамин буд влоги имрӯзаи мо. ба канали мо обуна шавед, лайк монданро аз хотир набароред. дар паноҳи худованд бошед.